Ассалому алайкум, бародаро, салом ба ҳама тамошобинони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Навори навбатиро аз мошинбозори Душанбе омода кардаем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Инчунин ба омад-омади Иди Саиди Фитр ҳамаи шуморо муборакбод гуфта, аз даргоҳи Худованд бароятон хонаободӣ, сиҳативу саломатӣ, умри дароз, барору пешравӣ ва комёбиҳо дар кору зиндагӣ, ризқу рӯзии фаровон ва дастурхони пурфайзу пурбаракатро орзу менамоям. Мерседес Е класс, бародаро, кузовҳои 212, солаш 2012, мошин вагони дастамош кашидагӣ, Америка. Ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо кунем. Хоб, салон сия, электропакет, хоб, люкам дора. Хоб, обогрев сидений, лифт сидений, хоб, мультирул, автопилот. Ана 152 ҳазор пробег дора, автомат, старт-стоп нест, калид, хоб, кондиционерам кор мекунад, люкам дора. Объёми мотор 3,5 ай, ана бензини холӣ, расход вобаста ба айкӣ мешавад. Нархша куҷо шиякӣ, бародармо? Соҳиб мошин ҷой бар рафт. Амира, чанд сум гуфти савушака? Наибин куча барои проверка кардан. Я сад чанд танра гуфти сав. Ford Focus, бародаро, солаш 2013. Ана обозиам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем. Объёми мотор 1.6 16, гази бензин ё бензини холӣ? Гази бензин ай. Хоб, евро 4 газ аям ба фикрам. Хоб, балоно нав, салон як мегирем, салон шак тамошо кунем, бародаро. Хоб, дута электро, автопилот, хоб, мультирул, пробег ана 140 ҳазор, коробкаш механика. Хоб, кондиционерам кор мекунад. Чанд сумака нархаш? 57 савдо мешавад. 57 ҳазор бо савдо мешавад. Номро телефона мегӯ, якамоне. Номро телефона. Номерои телефон 939. 939. 98. 98. 88 32. 88 32. 32 ане? Хоб занг мезанед, яка барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хайбои нахтондин ҳолати мошина. Хел масъалаи кузов ҳамаш додане? Мошина биён бинан. Ҳам шаҳрда гаштад яне? Опелои Vectra S солуш 2002. Хоб озам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем. Ҳабиён мотор 2 сепай, акам моторш як би мекунем, як бигирем. Хоб ядам дига мошин ҷатош ана касои да маъқул мешавад, номра яка ҳаст дохил. Метавонем ки занг бизанем ва хати яка ҳам суҳбат бишем. Хоб ина мотор газ бензин, Газ бензин. Евро 4. Баъд чӣ хеле акам расход мотор? Расход ака 76 80 та мегардад. 10 та да? Гаранти метавад. Мотор хеле лишний расход надорад. Ака мотор звера. Кашиш хеле. Кашишиш нормально. 2 16. Эй масла фасла хеле. Ягон чӣ намехӯрад. Эй масалан кузов ҳама ҷиҳатта созу хатане. Зарги пӯсидагӣ надорад, ё намепӯсанд оҳаншон. Кондиционер кор мекунад. Кондиционеру люк автопилот ҳама чӣ кор мекунад. Хоб электропакет, ана мултирул автопилот 237 000 пробег дорад, автомат кондиционер ҳам кор мекунад. Хоб чхоло нам салон тоза. Ана люк ҳам дорад. Балоно нав. Ана наша чанд сум гуфти якайра? 36 та. Бо савдо меша хирт ҳамин ира хирта кагакане. О, як даст хирт. Чӣ хеле ҳамин мошина хирт чӣ тавсия метӣ? Мошин мошини беҳтарина. Мошин ҳамин хадавоиш гуфти ӯ гапо ҳамин мягкигиш ҳама чи 100%. Просто камтар сум дар пушт вазъияти иқтисодӣ камтар вазъият. Хоб мошин беҳтарина. Хоб 36 та ҳами шаҳрда гашта яъне? О, мошин Душанбе. Мошин ҳам Душанбе. Хоб 36 000 номро акара мемонам, занг мезанем, бештар маълумот мегирем. Хел вариантҳои алиши дорад ки ки не фақат? Варианти алиши ҳам дорад. Дорад, хел вариантҳо. Ҳастем я но. Компрессор боша, ягон чӣ боша, мақсад. Ҳамин комшамонем ака ки кор мекунад. Ҳар ду шаҳр. Хоб 904 45 04 07 занг мезанем, ай номи канали Автолайф салом расонем. Яка барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Бо арзонанд мешавад. Мерседес Спринтер бародарон. Хоб аз як подписчики канал даст хоҳиш кард. Марамат ина барои шуморо ба навор мегӯем, касоида ки дар кор мешавад. Ман номро кара мемонам, занг бизанед, хеле бештар маълумот мегирем. Линияи Абдала гаштагиай. Хоб мегирӣ, метавонӣ ки таксиам ане байни шаҳрда бигардӣ. Ҳолатш беҳтарин балоно нав. 2 4 6 8 10 12 ҷои нишаст. Мотор дизел. Чанд сумака нархаш? 82. 80 ҳам номро пуштамонӣ мешавонӣ? 556 26 28 28 28. Эй ҳоҷӣ. Хоб некси бародарон 96 сол срочно фурӯхта мешавад. Ана хоб боз ҳам аҷо шамо шуба навор мегирем, тамошо кунем, маъқултон шавад. Умра кара ҳастай, занг бизанем, хайбу ҳақиқати шансубат мешем. Ҳуҷҷатҳош чанд хай гуфти ака? 4 моҳ дига ҳуҷҷатҳош. Ана чи хеле баъд ҳамин масъала ҳамин кузов мотор хадамоиш зарги пусида ки надора шуд. Хоб, нав краска шидаги, дарош электропакет, ана механик. Хоб, як шаш простой. Газу бензин ака, газу бензин. Хоб, 316 000 пробег. Чанд сумака ба нархаш? Ҷой мешидаги 14. Ҷой мешидаги 14 та. Маслиҳат медам. Конкретно ҳам харидор бошад, ана савдои хуб дорад. Хоб, номро телефон абу камонем. 918 918 37 37 32 37 37 32.